пайғоми нек аз ошхонаи миллии хон хонум. аз оғози моҳи шарифи рамазон дар ошхонаи хон хонум метавонед ҳангоми ифтор таомҳои хуштаъм ва болаззати миллиро танобул намоед. ошхонаи мо дорои шароити муосиру бадҳаво буда барои истироҳату фароғати шумо макони мувофиқ мебошад. дар ин ҷо дар баробари таомҳои миллӣ метавонед хӯришҳои лазизро низ фармоиш диҳед. дар моҳи шарифи рамазон хизматрасониҳои мо бо нархҳои дастрас пешниҳод мегардад. аз ҳама муҳимаш мо ҳангоми омода кардани таомҳо ба қоидаҳои санитарии гигиенӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунем. дар ошхонаи мо сих кабобҳои хуҷандӣ, самбусаи уйғурӣ, оши самарқандӣ, искандар кабоб, қазон кабоб, дулма, лула кабоб, инчунин даҳҳо номгӯи таомҳои милливу аврупоӣ ва хӯришҳои лазиз омода карда мешавад. аз ҳисоби ошхонаи хон хонум ба мизоҷон чою компот ва хӯриш ройгон дода мешавад. суроғаи мо шаҳри турсунзода назди чораҳаи кӯчаи парпитожиё. телефон барои маълумот 904 54 43 46 00 35 88 57.